одамое ки этажои поён доми иҷозати ремонт доштагӣ 6 хонага кофтестагиҳо мо шумода як хонаи калони бархавотон ёфтем. Иҷа куҷо мебошад? Нигоҳ кунед. Чорраҳаи ҷалҷам якум советский мерафтагиро казинои Сайдшоҳ, хонаи фурӯши мо дар ҳамин бино 183 квадрат 7 тиреза дорад. Ҳам у тарафа нигоҳ мекунад, ҳам и тарафа нигоҳ мекунад. И тараф мо 33 микрорайон мерафтагиро дом иҷозати ремонт дорад, 7 тиреза дорад. Рафтем бисмиллаҳир роҳмонир роҳим хонаро мебинем. 6 дар хонаи калони барҳаво, калидорҳои калон барҳаво дорад. Ташноб ҳаммом 2 дорад. Корои сершкашидагӣ. дом 16 ошонага. Хонаи фурӯши мо дар 4 ошона қарор дорад. 2 санузел дорад. Корои сершкашидагӣ омада ба ҳазор ремонтона сар кунед мешавад. Этажшан этажи поён аст. ҷои беҳтарин аст. ҳамин як тарафта 7 тиреза хон дорад. ҳозир хеле проектора ёфтан мушкил аст. инҷа ҷои ягон складчаша. иҷада як хонаи дигар аст ки тирезаҳои панорамӣ дорад. ина иҷода бо ташноб ҳаммом. инҷа бо хона нигоҳ кунед. ҳама хонаҳош қариб ки панорамӣ тиреза дорад. беҳтарин имконият фурсатро аз даст надиҳед. хона қатъиян иваз мешавад. хона то 150 квадрат ай тарафҳои молодёжный якум советский бошад. соҳибхона алиш мекунад. соҳибхонаро номеро